ва боз як сабаби дигар аз рейс гардондан ҳамин мебошад ки бо шиносномаҳои худшон муроҷиат кунанд. ҳар рӯз видео кардани мо сабабаш ҳамин ки салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. як хабари муҳима ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман бо диққат то охирша тамошо кунед. ҳамин видеоҳои моро 30-40 ҳазор одам тамошо мекунанд. бародарое ки моро дастгирӣ мекунед, як хоҳиш аз шумо ҳамин комментарияро бубинед. силкаи телеграм канали худам закрепит кардагия бодроен дар телеграми ма подписатсия кунед. мо дар уҷарам ҳар рӯз информатсия мепартоем. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо як савол бисёртар ба миён меояд. оё барои чӣ сабаб шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона бисёртар аз раисҳо дар Федератсияи Русия мегардонанд, ё ки дар аэропорт иҷозатшон наметиҳанд ки аз таможни контрол бигзаранд ва вориди Федератсияи Русия бишаванд. бо диққат гӯш кунем бародарои азиз, чӣ сабаб шида метавонад. нафарҳое ки пештар дар Федератсияи Русия ягон ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ хурд кардагиянд, мисол дар мавзӯи ҳуҷҷатҳошон дар назар дорем, ё ягон штраф доштанд, штрафҳоро споридагӣ нестанд. ана ҳамин нафарҳое ки баъдан аз Россия биромадагиянд бо айни ҳол вориди Федератсияи Русия шидани мешаванд. бисёртар ҳамин сабаб мешавад ки аз таможни контрол гузашта намемонанд ва мисол шуморо обратно равон мекунанд ба ватани худмон. ба ҳамин хотир ҳар нафареро ки ҷарима мекунанд, ягон ҳуқуқвайронкунӣ мекунад, бояд ки ҷаримаро сари вақт пардохт кунад. ва боз як сабаби дигар аз рейс гардондан ҳамин мебошад ки бисёри нафарҳо айни ҳол телефонҳои худшона пеш аз ба Федератсияи Русия сафар кардан сброс метиҳанд, яъне полни даниёшона удалид мекунанд. аз чӣ сабабай намедонам. ана ҳамирам причина шида метавонад ки шуморо дар ҳолате ки телефонҳоро тафтиш мекунанд ва уҷада мефаҳманд, аниқ мекунанд ки телефони шумо сброс шудагия, ҳамирам сабаб шида метавонад ки шуморо аз рейс бигардонанд. ба ҳамин хотир бародарои азиз, ба нияти кору фаъолият ки сафар карданӣ шиден, бидонем пеши кӣ мерен, бидонем дар куҷо кору фаъолият мекунен ва бо муоширати хуб ҳаму таможни контрол қатъи суҳбат карда ки битонед. ҳамин минусҳо агар дар шумо ки набошанд, вероятност бисёртар астае ки шуморо иҷозат бидиҳанд ба Федератсияи Русия ворид бишен. мо хостем ки ҳамин информатсияро ба маълумоти шумо бирасонем, то бисёр бародарон намедонанд аз чӣ сабаб аз рейс мегардонандшон ё аз чӣ сабаб ба Федератсияи Русия ворид шиданшон намемонанд. ҳамин чизое ки мо гуфтем, ёрам причина шида метавонанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. дар ҳаминҷа қайд кардан мегзарам, агар шумо бихоҳед фаҳмидан ки аз Россия запрет дорен ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp да бинависонед ва проверка мекунаву ҷавоби аниқша барои шуморо мегӯяд. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман чанд боши чанд шаҳрҳои Россия рафта миём, ҳамашда патент кардагиам, ягон проблема надора. Тоҷикистон рафта насабма дига карданиям. агар бо биём проблема мешавад ё ин ки не? агар ки полни паспорта мисол ному насабта иваз бикунӣ, дар ин ҳолат подозрительно ба ҳисоб меравӣ. ва дар ҳолате ки ҳамин ивазам бикуниву ва ҳуҷҷатҳои тура мисол строги тафтиш бикунанд ва дар уҷа ҳама чиз мебирояд. агар ки ягон нарушение дошта бошӣ, ягон кори ҷиддӣ кардагӣ бошӣ, аниқ мешавад. агар ки гуфти худат ягон проблема надошта бошӣ, ягон мушкилӣ намешавад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, гуфта буди дигар симкарта намефурӯшанд, ҳамин чӣ хеле буд, як камтар равшанӣ меандозӣ. симкарта нафурӯхтан барои шаҳрвандони Осиёи Марказӣ дар Федератсияи Русия дар назар доштем. мо нагуфтем ки намефурӯшад, вале мо гуфтем ки аз инҷа пас дар қади раҳ бе паспорт мисол симкарта намедиҳанд ва ҳамон нафарое ки симкарта доштанд уҳдадор ҳастанд ки ба ширкатҳои мобилӣ дар Федератсияи Русия рафта бо шиносномаҳои худшон муроҷиат кунанд ва симкартаҳошона аз сари нав ба қайд бигиранд. як кас нависонда: салом акаи Сорбон, 5 сола депортатсия карданам аз Россия. ариза нависан визаро равон кунанд, метавонам рафта илтимос ҷавоб диҳем. Федератсияи Русия барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон виза надорад ва дар ҳолате ки шумо депортатсия шидагиен, мутаассифона рафта наметавонед. Умедҷон нависондай: ассалому алайкум, уведомление надошта бошӣ, чӣ мешавад? як маълумот медодем. дар ҳолате ки патент ва трудовой договори шумо уведомлӣ шидагӣ нестае, имконият астае ки патенти шуморо аннулировать кунанд. Бону нависондай: ассалому алайкум, меган ҳозир аз душанбе бояд отпечатки супорӣ, баъд мерай ба Москва, ҳамин ростай?
мо дина дар ҳамин мавзӯъ видео кардем. Супоридани отпечатки дар шаҳри Душанбе ба манфиати шумо мебошад. Агар ки шумо отпечатки супориден, ному насабу ҳама чизотон тоза бошад, вероятност бисёртаре ки шумо ба ягон мушкилӣ вориди Россия мешавед. Пешакӣ отпечатки супоридан мақсадаш ҳамие ки вақте ки номи шумо дар ягон нарушенӣ бошад, ягон мушкилӣ бошад, рафтани шумо ба ҳамуҷа ягон мақсад ҳоҷат надорад. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳамин информатсияҳоро шумо аз кадом сайтҳо мегиред? Дар ҳамин мавзӯъ як муфассалтар мефаҳмондем. мо информатсияҳое ки пешкаш мегардонем бисёртар аз сайти Федератсияи Русия TASS.ru ая ҳамуҷа мегирем ва бисёртар аз телеграми TASS.ru мегирем ва боз бисёртар аз официални сайтҳое ки дар худмон ҳамаи информатсияҳои тасдиқшударо нашр мекунанд. мо ҳамморо гирифта ҷамъоварӣ мекунем ва баҳри шумо пешкаш мекунем. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. ҷои шиноснома вараводӣ дар куҷоай? ҷои шиноснома вараводӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. барои гирифтани материнский капитал меган қонуни нав буромадагиай. ҳамин ягон асос дорад ё ин ки не? Материнский капитал тақрибан 1 моҳ ё 2 моҳ пеш тағйироту иловаҳо ворид шид, аз байн бурда шид барои нафарҳое ки танҳо ба хотири таваллуд кардани фарзанд ба Федератсияи Русия сафар мекунанд ва фарзанда ба дунё мебиёрану боз аз Россия мераванд. ҳамиёда материнский капитал дига дода намешавад. Як каси дигар нависондаи чӣ ба смс-и занҳоро намехонӣ? Чанд рӯз боз савол метун, ҷавоб наметӣ. Чӣ ба? аз сабабе ки баъзан вақтҳо саволҳои такрорӣ ҳастай, аз ҳамин сабабай ва боз як сабаби дигараш ҳамие ки мо агар дар видео ҳамаи комментарияҳоро бихонем, магарам мо 30-40 минут барнома кунем ва партоем. Ба ҳамин хотир ҳар рӯз видео кардани мо сабабаш ҳамие ки мо кам саволҳоро ҷавоб метиҳем, вале ҳар рӯз ҷавоб мегардонем. Як кас нависондаи забони русиро надонам, мегардонам. Бале, айни ҳол ҳамирам причина шида метавонад ки шуморо аз рейс бигардонам. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, имрӯза навор монад ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.